дар Тоҷикистон мақомот барои таъмини гармӣ ва оби нӯшокӣ дар сардӣ пурра омода набуданд. дар Узбекистон чанд тан аз мансабдорони баландпоя ба далели омода набудани ин кишвар ба мавсими зимистон аз мақом барканор шуданд. иёлоти муттаҳидаи амрико мехоҳад роботи ҷангандаро дар Украина озмоиш кунад. вазири дифои олмон дар пайи танқидҳо ба истеъфо рафт. дар аксари манотиқи кишвар тӯли як ҳафтаи охир аз мушкили қатъи барқ, дараҷаи пасти низоми гармидиҳӣ ва яхбандии қубурҳои обгузар шикоятҳо ба якборагӣ афзуд. нафарони зиёд дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз омода набудани мақомоти дахлдор ба сардии ҳаво интиқод менамоянд. дар шаҳри Хуҷанд даҳҳо нафар аз яхбандии қубурҳои обгузар ва корношоям гардидани низоми коррези маҳаллаҳои алоҳида шикоят мекунанд. бино ба хабаргузори Азия Плюс, сокинони Хуҷанд гуфтанд, дар рӯзҳои сардии ҳаво аз набудани оби нӯшокӣ ранҷ бурданд. ин ҳам дар ҳоле ки дар биноҳои бисёр ошӯна бе оби нӯшокӣ зистан бисёр душвор аст. масъулини шаҳри Хуҷанд мушкили обу коррезро тасдиқ карда гуфтанд, ки барои ҳалли саривақтии он тамоми нерӯи дар ихтиёр доштаашонро сафарбар карданд. ба гуфтаи масъулини корхонаи Хуҷанд обуканал, давоми 5-6 рӯзи сардии шадид дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд 3 садамаҳои хати оби нӯшокӣ ба қайд гирифта шудааст. сухангӯи раиси шаҳри Хуҷанд Маъмур Юсуфзода низ мавҷудияти мушкилро тасдиқ кард ва зикр намуд, ки воқеан сардии ҳаво сабаби ях бастани обҳо гардид ва ин барои кормандон ва масъулини корхонаи Хуҷанд обуканал мушкил пеш овард. ёдовар мешавем, ки рӯзи 10 январ дар аксар минтақаҳои Тоҷикистон барфи зиёд борид. мутахассисони ҳавошиносии кишвар як ҳафта қабл огоҳ карда буданд, ки барфи зиёд меборад ва сардиҳои шадид дар пеш аст. мақомот қаблан иддао карда буданд, ки барои зимистонгузаронӣ омодаанд, аммо сардиҳои охир собит кард, ки дар асл мақомоти марбутаи кишвар дучори мушкилу камбуди зиёд гардида, барои таъмини гармӣ ва оби нӯшокӣ дар сардӣ пурра омода набуданд. дар Узбекистон чанд тан аз мансабдорони баландпоя ба далели омода набудани ин кишвар ба мавсими зимистон аз мақом барканор шуданд. Шавкат Мирзиёев зимни як ҷаласаи ҳукумат гуфтааст: ман аз эҳсоси ҳар як оила ва ҳар як фарди дар ин ҳавои сард азоб кашида сахт нигаронам. ба иттилои хабаргузории Подробна.uz вазъи мавҷуда хуб нишон додааст, ки роҳбарони соҳаҳо ва вилоятҳо ба сармоҳои ғайриоддӣ тайёрӣ надиданд. бинобар ноӯҳдабароӣ, ҳокими Тошканд Ҷаҳонгир Ортиҳоҷаев, муовини вазири энергетика Шерзод Хоҷаев ва раиси шӯрои директорони нерӯгоҳҳои барқи обӣ Фарҳод Абдураҳмонов аз мақомашон барканор шуданд. нисбати ҳокимони ноҳияҳои Юнусобод, Мирзоулуғбек ва Учтепа огоҳӣ эълон шудааст. ба ҳамин ҳол дар шабакаҳои иҷтимоӣ даҳҳо нафар дар пойтахти Тоҷикистон ва шаҳрҳои дигари кишвар аз сардии хонаҳо, яхбандии қубурҳо ва набудани ҳатто оби ошомиданӣ шикоят карданд, аммо ягон нафар мансабдор то ҳол ҷазо нагирифтааст. амрикоиҳо ният доранд, ки аввалин модели роботи ҷангандаро барои озмоиш дар майдони ҷанг ба Украина фиристанд. гурӯҳи тадқиқотӣ таҳти роҳбарии директори собиқи Google Эрик Шмидт тарҳеро пешниҳод карда, ки роботи ҷанганда бояд дар амалиёти низомӣ санҷида шавад. барои амалӣ шудани ин иқдом Конгресси Амрико аз буҷаи солонаи федералӣ дархост кардааст, ки барои ин $32 миллиард пул ҷудо кунад. хабаргузорӣ бо нашри ин хабар навиштааст, ки зеҳни сунъӣ бояд дар майдони ҷанг камтар хато кунад ва самароноктар бошад, аммо он бояд дар саҳро санҷида шавад. эҳтимол робот ба одам монанд нахоҳад буд. шояд дар майдони набард робот дорои платформаи пайгиранда ва пиёдагард хоҳад буд. барои он ки ба дасти низомиёни Русия наафтад, бо силоҳ ва воситаҳои пурқуввати худкуш низ муҷаҳҳаз карда мешавад. ба навиштаи Associated Press, даргириҳои Украина ҳар қадар тӯлонӣ идома ёбад, эҳтимоли истифодаи роботҳои ҷангӣ ва ҳавопаймоҳои бесарнишин барои муайян кардани мавқеи душман ва ҳадафгириҳои бидуни иштироки мустақими инсонӣ бештар мешавад. ин падида марҳилаи нав дар пешбурди ҷангҳои оянда хоҳад буд. вазири дифои Олмон Кристин Ламбрехт дар пайи танқидҳо нисбати иҷрои барномаи модернизатсияи артиш ва таъминоти Украина бо силоҳҳо ба истеъфо рафт. Ламбрехт рӯзи 16 январ дар номаи истеъфояш ба унвони садри аъзам Олаф Шолц гуфт: тамаркузи матбуот ба шахсиятам давоми моҳҳои зиёд монеи баҳсҳои воқеӣ дар атрофи сиёсати низомиву
امنیتی آلمان گردید. او 57 سال است و ماه دکبر سال 2021 بعد صدر اعظم شدن اولاف شولز وزیر دفاع تعیین شد. منتقدانش میگفتند که لامبرخت به مقام وزیر دفاع نمیارزد، ولی شولز او را همیشه چون وزیر درجه 1 ستایش میکرد. بعد از یک پیام سالی نویش در شبکه‌های اجتماعی باران تنقید به سرش ریخت. معلوم نیست به جای لامبرخت به مقام وزیر دفاع آلمان چه کسی برگزیده می شود.